салом бонувони азиз, дар навори имрӯза барои шумо омода намудани як торти маъруфи армяниро яъне бо номи микадо пешниҳод карданиём. Чӣ тавре дидед, дар 600-700 грамм орд, 3 қошуқ какао, 1 қошуқча сода ҳамроҳ кардему ҳамаашро яъне хуб омехта мекунем. Баъдан дар ин ҷо дар 4 дона тухм, каме намак ва 200 грамм шакарро ҳамроҳ мекунем, бо миксер лад мезанем. Боз 200 грамми дигар сметаноро ҳам яъне ҳамроҳ карда бо миксер лад мезанем. Баъд чӣ тавре дидед, 200 грамми дигар сливични маслои дар ҳарорати хона бударо ҳам яъне ҳамроҳ мекунему бо миксер лад мезанем. Ва дар ин ҷо бошад аз анамин яъне маводи хушкамон кам кам бо қошуқ ҳамроҳ карда, чӣ тавре дидед, 3-4 қошуқи ҳамроҳ мекунему. Боз 1 қошуқчаи дигар ванилинро ҳам фаромӯш накунед дӯстони азиз. Ва анамин гуна ҳамаашро оҳиста оҳиста яъне бо навбат бо миксер лад мезанем. Тестаи мо омода шуд дӯстони азиз. Анамин гуна метавонед ки аз рӯи андозаи анамун листи тафтунатон яъне қошуқи тестаро вай кунед, чен кунед. Чӣ тавре дидед, анамин листи мо на калон, на хурд аст ва дар ин ҷо ман 3 қошуқ аз анамин теста рехта яъне тунук кардам. Метавонед ки барои начаспиданаш аз орд ё ин ки равғанро ба болои лист молида баъдан тестаро резеду тунук кунед. Ва 6 кож пухтем гирифтем дӯстони азиз, дар ҳарорати баланд зуд пухта мегиред кожуро. Ва барои кремаш бошад 2 пачка сливични маслои дар ҳарорати хона буда ва 2 қутии дигар варёни сукушонкаро анамин гуна бо миксер лад мезанем ва омода мешавад як креми бениҳоят бомазза. Акнун дӯстони азиз, навбати он расид ки коржҳоро кремолем. Чӣ тавре дида истодаед, анамин гуна бо навбат ҳар як қабати коржро болои ҳам монда крем мемолем. Ва аз коржҳои зиёдияш дӯстони азиз, яъне хока мекунем, майда мекунем ва барои ороиши торт истифода мебарем. ва дӯстони азиз, баъд аз ороиш мегузорем дар яхдон ба муддати 3-4 соат. Хубтараш аз шаб омода кунед ин тортро, то субҳ бениҳоят як торти бомазза омода мешавад. Ва ҳатман ки фаромӯш накунед, ороиши болои ин торт аз шоколади майда аст. Дар ин ҷо 2 намуд шоколад истифода бурдам барои ороишаш. Ин буд дӯстони азиз дастури имрӯза. Умедвор ҳастам ки аз омода намудани ин намуди торт яъне пушаймон намешавед. нӯшиҷонатон бошад. То наворҳои оянда, худованд ёру мададгоратон бод.